11 июл президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, ифтитоҳи як қатори иншооти таъиноти гуногун ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. Сафари кории сарвари давлат ба вилояти Суғд аз ноҳияи Айнӣ оғоз ёфт. 11 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. Сафари кории сарвари давлат ба вилояти Суғд аз ноҳияи Айнӣ оғоз ёфт. Дар фурудгоҳи марказии ноҳияи Айнӣ сарвари давлатро сокинон, намояндагони касбу кори гуногун ҳамчун рамзи эҳтирому эътимод ба фарзанди фарзонаи миллат гарму самимӣ истиқбол намуданд. Ассалому алайкум. Садоқати самимонаи мо ба шумо, пешвои муаззами миллат. Марҳабо бар суғди гулшан, эй муаззам пешво. Халқи тоҷик шуд музаффар аз ҳузури пешво. Шаҳру деҳа шуд баробар, баски ободӣ чунин, ҷашну озодӣ, фаровонӣ, сурури пешво. Зиндагӣ пурфайз гардиду фаровон аз шумо. Кӯчаю гулгаштҳо чун боғу бӯстон аз шумо. аз саломи ҳар яке резад чу гавҳар меҳри халқ, ҳурмати мо бар шумову меҳрборон аз шумо. хуш омадед пешвои муаззами миллат ба суғди бостон. ба муносибати ташрифи меҳмони олимақом президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аҳли фарҳангу ҳунари ноҳия барномаи мукаммали театркунонидашударо ки тараннумгари таъриху фарҳанг, ватандорӣ ва сулҳу суботи комили кишвар аст пешниҳод гардониданд. маврид ба зикр аст ки ҳар як сафари президенти кишвар ба ин ва ё он гӯшаи диёр пайки шодию нишод, оғози марҳилаи нави бунёдкорӣ ва беҳтар гардидани сатҳи некуаҳволии мардум мегардад. در سوق زمینی باستان ایدی نوست تشریفی مبارک از تو توحیدی نوست با مخدمی پیشوای میلت در سوخت بنیادی نوست تو پیک تجدیدی نوست از قله‌ی کوها صدا آمده است، پیغام خوش و نور و صفا آمده است. جان صدقه به چرخبانی زیبا بادایا، با کمکمی پیشوای ما آمده است. در سود و زرفشان چون مبارک بادی، از ده به ده افتخار و شادی. رهی پیشوا گلفشان باشه ما، با شکر سعادت کی همه آبادی، با شکر سعادت کی همه آبادی. پیشوا شمسی خاور مرحبا خوش آمده، نوری دیده تاجی سره رهنما خوش آمده. تاجیکستان شد منور شمسی تابانش شما، خانمان آواز شد نور و صفا خوش آمده. پیشرفتی این دیار است مقدمی خیری شما، بحری پیر و نوجوانه مقتدار خوش آمده. بحری پیر و نوجوانه مقتدار خوش آمده.
پیشوا خوش آمده خوش آمده خوش آمده پیشوا خوش آمده پیشوا خوش آمده پیشوا خوش آمده